маърузаи Сироҷдин Аслов дар иҷлосияи шӯрои вазирони корҳои хориҷии САА, вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷдин Аслов дар нишасти пленерии иҷлосияи 22-юми шӯрои вазирони корҳои хориҷии Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, ки дар шаҳри Белгарди Ҷумҳурии Сербия 3 декабри соли 2015 оғоз гардид, иштирок ва суханронӣ намуд. Бино ба иттилои Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурӣ, зимни суханронӣ дар иҷлосия Аслов мавқеи Тоҷикистонро роҷеъ ба нуқтаи мубрами рӯзномаи САА, аз ҷумла нақши созмон дар ҳалли қазияи Украина, масъалаҳои марбут ба ислоҳоти ниҳодҳои САА, зарурати талошҳои муштараки кишварҳои ширкаткунандаи САА дар мубориза бо терроризм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, аслиҳа ва одамон, таҳкими амният дар Афғонистон, инчунин роҳандозии муколамаи баробар миёни кишварҳои ширкаткунандаи САА иборат намуд. Қобили зикр аст, ки як рӯз пеш аз оғози ин иҷлосия, 2 декабри соли 2015 дар Париж, Сироҷдин Аслов дар чорабинии сатҳи баланди ЮНЕСКО дар мавзӯи об, мардум ва ҳамкорӣ 50 соли барномаҳои марбут ба оби ЮНЕСКО барои рушди устувор, ки аз ҷониби ЮНЕСКО дар чаҳорчӯби конфронси тарафҳои Конвенсияи Сиғавии Созмони Милали Муттаҳид роҷеъ ба тағйирёбии иқлим баргузор гардид, ширкат карда буд. Бино ба иттилои Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни суханронӣ дар ин чорабинӣ Сироҷдин Аслов ширкати фаъолонаи сохторҳои ЮНЕСКО-ро дар таҳия, татбиқ ва арзёбии иқдомоти ҷаҳонии Тоҷикистон аз қабили Соли байналмилалии оби тоза 2013, Соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об 2013 ва 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт 2005-2015 таъкид кард. Гуфта мешавад, Сироҷдин Аслов аз ниҳодҳои дахлдории Созмони Милали Муттаҳид ва вежа ЮНЕСКО ва барномаҳои марбут ба оби он даъват кард, ки ҳамкориро бо ҳукумати Тоҷикистон ҷиҳати таҳия ва татбиқи 10-солаи нави байналмилалии амал об барои рушди устувор, ки аз ҷониби президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар форуми 7-уми ҷаҳонии об моҳи апрели соли 2015 пешниҳод гардида буд, идома бахшанд.